дар вохӯри навбатии чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти хатлон дастаи сарбанди шаҳри левакан дар майдони худ бо тими кушони ноҳияи кушониён дидорбинӣ анҷом дод. вохӯри ин ду даста аз ибтидо то ба анҷом тезу тунд ва зери фишори бозингарони якдигар ҷараён гирифту дар натиҷа ҳар ду дастаи рақиб бе задани гол ба дарвозаҳои якдигар вохӯриро хотима бахшиданд. ёдовар бояд шуд ки дар ҳафти қисмати дуюми майдондории ин ду даста футболбозони ҳар ду тим берун аз қоидаҳои бозӣ рақобат намудаю ҷангу ҷидол ва занозанӣ карданд. довари марказ дарвозабони тими сарбанд ва як нафар аз бозингари дастаи кушонро бо корди сурх муҷозот намудаю аз майдон берун кард. зимни таҳия ва сабти гузоришҳо аз рафти бозиҳои имсолаи дастаҳои лигаи дуюми вилоят дар шаҳру ноҳияи вилояти хатлон маълум шуд ки масъулин нисбат ба бозиҳои лигаи дуюми вилоят бетаваҷҷуҳӣ зоҳир мекунанд, зеро бозиҳо одатан дар вақту соатҳои муқарраршуда доир нагашта бозингарон бо либосҳои гуногун ба майдон барои сабқат мебароянд. ҳамчунин баъзе аз варзишгоҳҳо ба талабо ҷавобгӯй набуда вайрону валангор асту барои бозиҳои лигаи дуюм душвориҳоро пеш меорад. чунин хунукназарии масъулони федератсияи футболи вилояти хатлон ба он оварда мерасонад ки бархе аз бозингарони болаёқати дастаҳо тарки тими худ мекунанд. ҳарчанд барои ҷамъбасти мавсими имсолаи футболи лигаи дуюми вилояти хатлон ҳамагӣ ду даври дигар боқӣ мондааст, аммо ҳоло ҳам аксарияти тимҳо барои вохӯриҳо рафтан маблағ надоранду дастгирӣ намеёбанд. бояд гуфт ки барои боз ҳам равшантар намудани ин мавзӯъ мо хостем аз масъулини дахлдор маълумоти бештар ба даст орем, аммо мутаассифона зимни суҳбати телефонӣ бо муовини аввали федератсияи футболи вилояти хатлон бо баҳонаҳои гуногун иттилои аниқу дақиқе гирифта натавонистем. пиромони камбудиҳои ҷойдошта мо борҳо тариқи гузоришҳои таҳлилию танқидии худ тавассути шабакаи варзиш мавод омодаю пахш кардаем, вале шахсони масъул ҳамоно бепарвоянду бемасъул. то ҳамин якум давра кира бозӣ кардем, ҳамаш гузашт. акун бо 17 не мушкили хай якун бемушкилӣ намешаду, лекин бо вақт шуда ҳамин дар чемпионати дуюм лигаи хатлон хай гузарондем ҳамаш. ҳамин сабаб ягона ки дар ҷоми вилояти хатлон иштирок карда натонистем аз сабаби маблағ набудан. тӯли чанд сол аст ки ноҳияи хӯросон дастаи футбол ташкил кардагиаст ва дар бисёр мусобиқотҳо бозӣ мекунем ва аз ҷиҳати молиявӣ камтар танқисӣ дорем. яъне дастгирӣ нест. дастгирӣ суст аст, беҳад суст аст. оянда метавонанд дастаи бақоат ташкил кунанд ва метавонанд дар лигаи якум ва лигаи олӣ ва дигар мусобиқотҳо иштирок варзанд. ҳамин хоҳиши мо ай раиси ноҳия дастаро дастгирӣ кунанд. мисол сафар дорем, ҳамин вақташ дар ҳамин маблаға ҷудо кунанд, мо иштирок кунему бачаҳо бозӣ кунанд. хоҳиш мо ҳамин ки ҳамин варзишгоҳи ноҳияра ва талаботи ҳозира ҳамин ҷавобгӯ кунанду майдончае ки бозӣ мекунем, майдоне ки ҳамин ноҳия марказа бозӣ мекунем ва талаботи ҳозира ҷавобгӯ бошад. бо сабту пешниҳоди мавзӯи мазкур умед бар он мебандем ки федератсияи футболи тоҷикистон ба ин масъала таваҷҷӯҳ намуда барои ҳаллу фасли он ба зерсохтори худ дастуру тавсияҳои созанда медиҳад, то ин ки минбаъда чунин камбудиҳо дар дастаҳои лигаи дуюми вилояти хатлон дида нашавад. гузориши Парвизи Хуршед барои барномаи иттилоотии хабар аз вилояти Хатлон.